Агар трактора хариданӣ дар моҳи шариф Рамазон 5 қопча ор падарка мешавад. Магнитофон дорай, кондитсионер дорай, задний камера дорай, печка дорай. Дар тобистон яхш мекунӣ, дар зимистон гарм. Ҳозир сезони тарбуз омадаст, як пахта қати ку бо вақти ҷунун ай. Салом алейкум ака. Чӣ хел акаҷон? Ба оилаҳои ниёзманд 100 то 150 оиларо ҳам хеле кӯмак мекунем дар моҳи шарифи Рамазон. Агар ки амира аксия кардагем то моҳи шарифи Рамазона аянам ширкат харидорӣ кунӣ, як қопча орд ака Ҷумъахон мегӯй қафода бор мекуна, тӯҳфа мешавад бародарам. Ба қуввои худмон савпадат мекуна, мегира на ака? Примерно ҳозир гуфта метавонем ки чанд километр да чанд литр мехӯрад? 3 литр да 100 километр. 3 литр да 100 километр. Ма мехоҳам ки подписчикои ма бисёрш мардуми ғарибанд. Шояд ки ҳам хеле якта мехоҳад ки падараш да тӯҳфа куна. Метавонем ҳамира ташкил карда ки дар картатон пула партоява, та дар пеш бинависӣ ки тӯҳфа барои падарҷона, ҳайш кини худи клуб рай, московский брай, ғарм брай. Касе ки комментария менависа, лайк меона, навори дигарда гап мезанем. Як қопчаи ҳами 10 кило падаркай дар моҳи шарифи Рамазон. Раҳим Продакшн. Салому дуруд ба шумо. Дар хонаи ҳар як аҳли мусалмон Қуръон вуҷуд дорад, аммо бисёре аз мо хондан наметавонем ба хотири оне ки бо забони арабӣ аст. Ҳоло бошад роҳи ҳалли ин муамморо барои шумо баён мекунем. Каломуллоҳ ва тарҷума. Каломуллоҳ ва тарҷума аввалин бор дар соли 2009 дар ҷашни бузургдошти имоми аъзам раҳматуллоҳи алайҳ дар ватани азиз чоп шудааст. Ин китобро тамоми аҳли оила хонда метавонад. Дар 3 шакл нависта шудааст. Биё бо ҳам бинем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим гуфта мекушоем, масалан сураи Аср. Вал аср иннал инсана лафи хуср. Вал аср иннал инсана лафи хуср. Қасам ба замона ки ҳамоно одамӣ дар зиён аст. Ана ҳамин гуна 3 в 1, яъне 3 бар 1 барои тамоми аҳли оила. Каломуллоҳ ва тарҷума. Ассалому алайкум дӯстон ва ҳаводорони сомонаи Раҳим Продакшн. Дӯстони азиз, умедвор ҳастам тансиҳату хонаобод ҳастен. Имрӯз мо қарор дорем дар ноҳияи Фархор, ҷамоати Ғайрат ба ном Карл Маркс. Иҷара ҳама мешиносам, медонад. Имрӯз дукони як бародар, як ҳоҷӣ, як нафаре омадагием ки бовар ки мегӯй дар дуруни Хитоюм. И хеле шоли надидай, якум бор мебинӣ, фақат ин чиза мечтат мекардӣ. Дӯстони азиз, нигоҳ кунед, тамоми намуди мотороло, тамоми чиз дар инҷа ёфт мешавад. Иҷара Карл Маркс мегӯянд. Ҳоҷон, ассалому алайкум. Чӣ хеле ҳоҷон? Хубаки, тенҷаки, саломатиё хубан. И ҳамаи тамошобинонро ассалому алайкум мекунӣ? Коро хубан иншааллоҳ. Имрӯз мо дукони шумо меем, барои мо пурра маълумот битеҳ. Анамун нафароне ки мехоҳанд ки аз моторол, мототсикл, орд, тамом чизе ки дар ҳамҷа ҳастанд харидорӣ кунанд акаҷон. Имконият аст пурра маълумот ҳам ти барои бародарони азизи ма. Биё сараввал сар кунем аз анами моторолое ки ҳастанд ака. Ин мотороло шумо иро ака ай худи Душанбе меёрен ё ки дар болош пул мемонед? Ин чӣ хеле акаҷон? Чин чин биёрем. Прамои ай ҳамуҷа? Ҳамуҷа бигирем, камаза бор мекунем, мебинем камаза шахси худмон. Ҳамин хел тайёр меёрен ака барои иҷода вай кардан? Чи меёрем, сабират мекунем ҳамуҷа. Сабират кар хуяй баъд сабират мекунем? Биё мо бародарода ишон дода метавонем ки ҳамин хел чизи хуй дорем мо дар инҷа. Дар куҷоанд? Эйна машааллоҳ. Ана дӯстони азиз, нигоҳ кунед. Ин якта не, дута, сета, чорта, панҷта оли бо дар гараж ҳастай бисёрш. Иҷае ки ҷое ки барои диданай мена иҷа вибор мекунанд, аюҷа мегиранд, метавонанд. Хеле сай ҳоҷон. Масъалаи нарх навош чӣ хеле ҳоҷон? Биё дар пешам мо бирем суҳбат кунем. Ана дӯстони азиз, ака Ҷамъахон, ира як бор тарзи заводид карданша ишон метавем ки якум бора чӣ хеле ака, ай куҷо заводид чӣ кунам? О, машалло. Иш намерава, а? Ина дӯстони азиз, И аллакай ҳозир тайёр ша яка. Шумо дар инҷа усто дорем барои собират карданаш? Усто собират мекунад. Усто собират чӣ мекунад? Нарх навошон чӣ хелан, ҳоҷиҷон? Ҳаст кабиндор 19,5 ҳазор, бо дорем бе кабин 18,5 ҳазор. Инеми ҳозир кабиндорай. И 19 19500. Шумо ҳам хел тайёр мекунен, метенеш. А цветош чанд намуд дорем, ҳоҷиҷон? Цвето ҳозираш ду намуд, се намуд. Ду намуд, се намуд ҳастанд. Метавонанд ки заказ кунанд, мисол пешакӣ ду сета бигиранд, мисол и хеле возможно ҳаста ки ягон чиз арзонтара кунем? Биё, бародаро, да як чиза тавсия бутем, хуб беҳтар мешавад. Ман мехоҳам ки подписчикои ман бисёрш мардуми ғарибанд, шояд ки ҳам хеле якта мехоҳад ки падарашда тӯҳфа кунад. Метавонем ҳамира ташкил карда ки дар картатон пула партоява, та дар пеш бинависе ки тӯҳфа барои падарҷона, ҳайш кини худи куло бирай, московский бирай, ғарм бирай, ба як бона фур мегардӣ, миёй охи. Ина, дӯстони азиз, метавонед ки мо номерои ҳоҷира дар рӯи экран мемонем, занг биза, маблағша роӣ ка, мебарад, падар дар хона чайкавад ки эса яке мебинам, мега: «Эҳ, бачаера ки овард?» Мегӯй: «Бача дар Москва тӯҳфа кард». Беҳтарин мешава. Болои ҳамроҳи шумо мо суҳбат кардем, гуфтем ки насияам метем, яъне кредитам метиҳем. Чӣ биёранд, чӣ лозимай? Документи лозимӣ дар кора метиҳем. Мақсад ба он маблағ мувофиқ бошад, документи хона, ягон корхона, чи ки боша, ишам мешава. Дуюм чизе ки мо мебинем, дӯстони азиз, аз ҳама хуб барои ҷавонон ира мегирӣ, сарсари ки қаратҳо ҳай мекунӣ. Иёра як бор маълумотум ти, акаҷон. Ё моторашон чандайтари мотор доранд ё? Куба дорад, ду куба. Ё якним кубаш чанд сумай, ду кубаш чанд сум? Якним кубаш 10 000, кубаш, ду кубаш 12 000. 12 000. Як чиз дигар, ҳоҷиҷон, гап занам. Нафароне ки мехоҳанд ки мисол моторол доранд ё ягон чиз доранд, запчастоша биён ай шумо бигиранд, и хел возможно ҳастанд, дорем? И хелам ҳастанд, мисол бисёриёш ки доранд, метавонанд ки биён запчастошон ай шумо харидор кунанд. И запчастошонам аз ҳамун тарафи Чин меяд? Ина бовар ки чини ҳини бай бай мегӯӣ, як чо мегири, мерай, тамоми намуча доранд. Ҳоҷиҷон, иҷаида ки мо дидем, ё чанд дар коробка задагӣ? Тайёр мекунем, тарафда мемонем. Ман я ҳуш кунам амира? Машааллоҳ, машааллоҳ. Ё бортоша на? Ина и як цветаш, и дуташ, ина ё ҳамаш дар ҳамҷа. Шумо хто собират чӣ мекунед, дар иҷа метенед? Дар ҳамҷа метавонад ки бия, цвети сабз ча мегира, шоколадин ча мегира, дили худ цвета выбор куна, бига: «Мара айҳун умуро бите». Ҳақ дора ки ҳамун хел бига: «Умуро битенеш». Ҳақ дора ки камша бигирад. Кадомша? Э, машааллоҳ, и ҳоҷиён хеле карондаку. Салому алайкум, ака, хубен, тенҷен, саломатиё хубай? Ина, бародарони азиз, ин хиднамоишӣ нестай. Вақте ки мо рекламакунӣ омем, бародарона макаронура ва рӯғанура ҷобаҷо кардесанд. Ака, номи худа чи ай? Дилшод. Акай Дилшодҷон, и машаалло, ҳоҷӣ хайр кардеса ира. Ира бародари мо ҳоҷи Суроб Маҳмудов ҳар сол ҳамин хел дар моҳи шарифи Рамазон мо ҳамитари ба оилаҳои ниёзманд 100 то 150 оилара ҳам хеле кӯмак мекунем дар моҳи шарифи Рамазон. Эй, хуш ба ҳолтон. Дӯстони азиз, мегӯяд ки ай хайри пинҳонида хайри рушод хубу беҳтарай. Ба кадом хотир ки шояд ки там мебини, бародар, ҳамсоят камбағалай, ба ҳамин восита ҳамин видео мотиватсият мешава, там хайр мекунӣ, иншаалло беҳтарин мешава. Гуфта ки дар иншаалло чию чӣ медроям асан? Дар иҷа як хубча ордай, 5 кило макаронай, 5 кило рӯғанай, 3 кило қандай, гӯштай, картошкай, ҳамин тамоми чизи рӯзгори зиндагӣ барои ҳар як нафароне ба хайр зиёда аз ҳазор омад. Ака, шумо да барори кор, Худованд хайрора қабул кунад. Ҳоҷиҷон, ордо чанд килово, чанд килоа дорен? 50 килоа, 10 килоа ордо. Ордои ватания ё ки ай хориҷа омадаги? Ордо мақсад ҳама вақт ҳамин хел пурра ёфтааш метавонад, на? Ина, дӯстони азиз, бо як бори дигар мегӯм, мардами ноҳияи Фархор метавонанд ки ягон магазино бия қатор шартнома кунанд. Мисол, чӣ хеле ҳаст одамое ки мисол ё нонвойхоно, ягон чи шартнома кунанд, акаҷон? Иҷа ҳами хел возможностҳо ҳастанд. Ана дидем, дӯстони азиз, ака биё, ай ҳама чизи асосиро ишон гуфтам ки иҷада моторол, мотоцикла гуфтем, ай ҳамада чиз зур дар берун трактор. И ай ҳама чизи хубе ки барои хоҷагӣ дар кор ҳоҷиҷон қати медроем, як маълумоти хуб ака метем. Ҳам хеле аст ҳоҷиҷон, рафтем. И хеле тракторам чанд тай дар кор шава ёфт мешава? Ира камтар дар борааш маълумот мете ки трактор номаш чие? Кузоваш чӣ хеле? Ливан 904 94 қува асп дора. Даши силаш. Турбо хатия. И нархи навош чӣ қадар ай? Нархи навош ба 250 ҳазор сомон. 250 ҳазор сомон. Дар ин чӣ чӣ дохил мешавад? Трактор худаш шоха я? Трактор чӣ дора? Ана плуг. Плуг, трактор плуг, дар ҳамин. Ҳоз мо метавонем ки як бор бидроем комфорт дурун шашон тем ки чӣ хеле мисол чанд намуд скорость дора мисол ҳамаша пура маълумот дем. Ана дӯстони азиз, ҳоз як бор медроем ку мебинем чӣ хеле иншаалло. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Воҳ бача, ана Эҳсонҷон, биё ак рост як дурун шашон те иншаалло бародаро бинанд. Ана Эҳсонҷон, сиёнкара ку бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ин хелиша дар ягон ҷо надидай, мумкин набинӣ. Фақат лайк мо, комментар мо бародар, шояд насиби худат бошад. Ин тракторҳои навбурумад, рулуш пок заранги BMW. Иҷада магнитофон дорад бародарони азиз. Ин иҷада ина задний камераш кор кардесай. Кондитсионер дорад, дар тобистон яхш мекунад, дар зимистон гарм. Ҳама чӣ дорад? Ин хели пок зами заводить мекунад, бисмилло. Ина. Ираби, ираби. Эй, бовар ки ҳозир ҳами Range Rover ҳам хеле рулш сус нест. Ираби ҷош да 360 градус тов мехӯрад. О, ана дидӣ? Ҷононай, ҷонон, ҷононай бародарони азиз. Ана ира мекашем, ира ина. Машааллоҳ, кор ҳал шид. Касоне ки харидорен, ин нархи дар навор гуфтай. Биё ай пеш ҳоҷиҷон қати гап зад, муомила дора иншааллоҳ. Шояд ки барои худат бепул буташ бирава, шояд ки бо қиматтарак бира. Фақат муомила, беҳтарин шахсиятан иншааллоҳ. Биё ай пеш суҳбат ки беҳтар хубтар мешавад. Кажони ма иҷа гуфта ки тайёр кардагиш қатор мондаги айна боз склад ам аст. Иш чие дар иҷа болои? Кабина, кабина лобовой. А, лобовой ки дар иё вақте ки ин хел холиян, ира мезана пеш маҳкам меша барои шамол ҳифз кардан вай кардан. И кабино ҷудогона нархш чанд сомона? 1000 сомон. 1000 сомон. Иё ҳам ҳозир айни ҳол ду намуд свеча дорем ба ҳамин. Ино ҳамон чизҳои гуфтагие ки як бор дига биё покза маълумот чом тибака. Иё моторшон чанданд? Доранд иё мотор ё ки? Иё мотор хӯрданаш чӣ хеле ака? Кам мехӯрад. Примерно ҳозир гуфта метавонем ки чанд километр да чанд литр мехӯрад? 3 литр да 100 километр. 3 литр да 100 километр. Масъалаи вазни бора бардоштанаш чӣ қадар? 500 кило. Ино чун бо калону майдаи хеле чӣ доранд размер? Инами ҳозир чанд метрае овардагии мо? Иё ҳа? И 500 метр, 500 кило стандарт чай. Не ки метавонанд то 700 то 1 тоннара мезананд. Истифода бурдаги ягон кас ки гирифтаги ҳами хела? Вақте ки харидор мехара, гарантияш чӣ қадар ай? Гарантияш то 3 моҳ. То 3 моҳра. Ягон ҷоеш ки аз ҳисоби мисол нагрузка накунанд, аз ҳисоби техникие ки мисол заводӣ вайрон шава, метавонед ки биёрен дар ҷа соз кунам бо битениша. Нархи иловагӣ мешава? Иваз мекунем. Чизе ки мисол вақте телевизора харидор мекунем, дефекти ҳамон вайш боша. Агар ки мисол ин хеле ки чун бишкана ягон камбудӣ кунад, метавонед ки биян запчаста бо нархи дастрас бихаранд, усто дорен ҷобаҷо кунанд, бигиранд бубаранд. Ин хеле возможностҳо ҳам ҳастанд. Соз мекунем метиҳен. Хушрӯ бишин, заводить ки бисанҷ, бо 3 моҳ гарантия дошта дӯстони азиз. Ира дигар дар ягон ҷои хеле ёфт намешава. Бисёр заводить мекунам, мега ака, пула додӣ, аим дар буромадӣ, ус шама ҷавоб намегум. 3 моҳ кафолат дорай, биё бин, дӯсти азизам. Ка ҷамъахун? Э бача, ёра чанд қад шид овардин? Ҳоз набуд ку? Ё чӣ хела нака нарх набошу? Нарх аз 3000 то 34. Ира чанд литр бензин мерези меравад? Ё токаки ҳам. А, иранги ина электромобил вори. И як заряд медаи чанд километр медад? 60 километр. Заряд як дора чӣ хеле яка ҷон? А, ина дар пешона? И ҷои ина заряда мемондагӣ, ба қуввои худмон совпадать мекунад, мегиранд, на ака? Нархшон ай чанд ҳазор, чанд ҳазор? Ай 3 то 4. Светошон чанд намудар? Ҳамин ки 3 4 намудар. 3 4 намудар, на ака? Баъд ногуфта намона ки ҳар каси дар моҳи шарифи Рамазон як моторол мехара, гуфтаи ҳоҷи калон, як қубча орд подарка дар қафор бор мекунед. Ҳар касе ки агар Трактора мехара, панҷ қопча, ина як қопча ҳисоби ма. Якбора мерай, маъраката мегзаронӣ. Агар ира бихарӣ ё ин мотоциклро бихарӣ, хай, я 10 килоаша метавониш, ака, я 10 килоаш подарка. Касе ки комментария менависа, лайк мемона, навори дигарда гап мезанем. Як қопчаи ҳами 10 килоа подарка дар моҳи шарифи Рамазон. Кадаги неста, ини хеле велико доранд. Ё нархошон чанд сомон, ака? Ина то 1,5 ҳазор, ай чанд? Ай 1000 то 1500. Не, ай 1000 то 1500. Иё истифода бурдагиане, ки ай ҳамҷа харидагиане, шиним тайри мегирӣ, бачакот ҳай мекунад, беҳтару хубтар мешавад. Бародарҷон, вақте ки мо съёмка ки ҳисабдем, як бародар, ҳамсоя қишлои хумон, ай матрос, мо ай балшавеки, ин омад, аллакай якча харид, ҳай мекунад, мерава. Барои деҳқонӣ бениҳоят кори хуб аст. Ҳозир сезони тарбуз омаист, як пахта қати ку бовар ки ҷунун ай. Салом алейкум, ака. Чӣ хеле, акаҷон? Ному чи, акаҷон? Ака Амриддинҷон, илами кам киле нагазда. Чанд сум да гирифтӣ, ака? 19,5 тада. Ягон сум арзон накарда? Оли пула пок зада даги неси? Ай фурсат истифода бароз, ягон суми дигар нетан, ака. Чӣ хеле барои бародаро гуфта метавонӣ, ки иншалло биян, харидорӣ кунан, ака? Сифатша диди, созай? Чӣ хеле ки ваъда дода, ҳамон хел собирать кардан, ака? Гарантия додан? Чанд қа гарантия додан? Як сол. Ина худо додагият, бирам як сол вайрон шид, гӯр ята наоша метарад, мера, ака. Алло нигаҳбонед, акаҷон, ҳазор раҳмат. Дӯстони азиз, ориентири мо ина бозорчаи Каримарк аст. Иҷа якшанбе бозор мешавад, конечка Тангино. Ина ҷамоат, инҷа бари ҷамоата корхонаи мо қарор дорад. Дӯстони азиз, ҳамаи шуморо интизорем.